баъди ба даст овардани фоида аз гармхона ба Ҳамдам Давлатмаҳмадов имконият фароҳам омад ки боз як гармхонаи дигарро низ бунёд намояд. муовини раиси вилоят Умедҷон Носирзода зимни боздид ба тарзи парвариш ва нигаҳдории сабзавот баҳои хуб дода изҳор дошт ки таҷрибаи истифодабарӣ аз гармхонаҳоро дар тамоми ноҳия паҳн намудан зарур аст, зеро дар шароити иқлими вилоят танҳо ба василаи сохтмони чунин гармхонаҳо имконият медиҳад ки бозорҳои маҳаллиро аз сабзавоти барвақтӣ таъмин намоем. соли гузашта аз ин гармхона бештар аз 3 тонна сабзавот ба даст оварда шуд ва бо бунёди боз як гармхонаи дигар ҳосилнокиашон боз ҳам афзоиш хоҳад ёфт. сардори бахши кишоварзии ноҳия Гулайоз Ниёзов мегӯяд ки ҳоло дар дигар деҳоти ноҳия низ кишоварзон ба ташкили гармхонаҳо оғоз карданд ва умед аст ки дар ояндаи наздик шумораашонро ба афзоиш мениҳад. ҳар як кишоварз вобаста ба қитъаи заминаш метавонад гармхонаи хурд ё калон бисозад ва маконеро интихоб намояд ки дар ҷои офтоброя қарор дошта бошад. парвариши сабзавот дар гармхона аз нигоҳи тиҷорат барои кишоварзон хеле фоиданок аст. деҳқонон нӯрӯшон имсол тасмим гирифтанд майдон 1592 гектарро ба кишт фаро гиранд. аз ин тар майдон 880 гектар дар баҳор киш карда мешаванд. алакай кишти ғалладонагиҳо дар зонаи повонаи ноҳия ва қишлоқҳои то баландии 2500 метр киш карда шуданд. алакай мо ба ҳолати имрӯза 90 гектар киш кардагӣ ҳастем ки 80 гектар ғалладона мебошад. имсол майдони гармхонаҳоро алакай ба 65 сотих расондем ва ин барнома пеш рафтааст ва то соли оянда мо ин майдонро то 2 гектар мерасонем. наҳоли ин гармхонаҳо алакай тайёр аст. ҳозир баъди 2 рӯз баъди кашидани ин пленка мо алакай мешонем иноя. дар 2 соли охир шумораи чунин гармхонаҳо дар ноҳияи Шуғнону Рошқала низ рӯ ба афзоиш ниҳода дар таъмини бозори шаҳри Хорух аз сабзавоти барвақтӣ нақши муассир мегузоранд.